Ассалому алайкум, дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман, хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Иҷода бошад тар ҳавло кардистам. Баъзе лафзода ҳавлои тар меган. Маҳсулоташ бошад руған, орд, об, намак, шакару ширинӣ дар кӯрай. Ман иҷода ҳоли ба духтару савол метиҳем ки чӣ хеле ширинияй. Ин ширинии ман ай ангур тайёршудагиай. Чӣ қадар бамазза мебиёда тар ҳавломон. Руғана дар дег мерезем, камтар ҷӯш мекунему. Ай болош боша орда мерезему, бирён мекунем. Гард мона сырхак мекунем. Барои сырхаки хушрӯ шуданаш бояд мо гарду сирхи хушрӯ кунем да. Дар дари об боша ҳамн пиёлаи шакарра мереземша якҷоя мекунем. Хушрӯ карда об кишид. Ай болош ҳамун шириниам меандозем. Якҷоя мекунем, мемона меистад то гардмон сирх шудана. Апаҷону хоҳарҷоное ки комментариҳои беҳтарин менависен, лайк мемонен. Баъзе занҳое ки медурен суханҳои қабеҳ менависанд, лучше надурен, нанависен. Ягонтаи шуморо ман зора намекунам ки влоги маро тамошо кунем. Ҳар як ҳамин блогер тамошобини худша дорад. Ба ман маҷбур накардам ки биен влогҳои маро тамошо кунем. Баъзеят бо навистед дар ҳамин влоги охирон мондагӣ барои лайк шуда ин ва суханҳои ҳархела навистен. Охир ҳами шуморо ҳам обори занен. Апаҷон мешавед, хоҳарҷон мешавед. Хай ҳами апаҷон, хоҳарҷон гуфтанам ҳайфай ҳам хеле одамодаю. Хай бо мегем. Барои чӣ ки ай дасти мо бадӣ намебиёяд. Мо чанд қай метонем хубӣ мекунем. Мо влог мемонем ки ягон духтаре ки намедона, ягон зани намедонистагӣ як чӣ ёд гира, мада манфиаташ раса, раҳмат гӯя. Одамое ки медурояну комментариҳои безеб менависанд, надуроен вапше набинен. Ман шуморо зора намекунам ки влогҳои маро тамошо кунен. Барои лайк шуда ба фикрам ки ман ютуб сум намегирам ки шумо монда бошед ӯ тарафта бепул. Лайк мегуфта лайк, ҳамин хел лайк мемонанд ки мақсад просмотр нағз шавад. Ҳамин просмотри видео ки нағз кишид, одам боха камтар хурсанд меша, мехоҳад тез видео монад. Набоша гуфти вай гапо ки ай лайк ягон фоида мода нестай. Беҳуда ҳархел гапо нанависен, влогҳои маро тамошоям накунед. Ин влоги маяй, чизе хоҳум мемону. Якта матал астай ку сухани хуба намедонӣ, сухани бад гап назан. Барои ҳамун надуроен, нанависен. Заҳртона начакунен мада. Духтаракое ки влогҳои пешда нависта будем ки влоготонда музика намонед. Ин ҳамин видеом аст. Ҳаршавиша камтар хай музика мондум. Давомуш ҳамаш бе музикаи ҳамхе абичинияй. Апаҷону хоҳарҷоное ки дина дар ватсапу ман сурати ҳамин тар ҳавлоро мондум. Бисёри баъд навистен, хоҳиш кардем ки тез дар влогтон моне, мо ёд гирем ҳамин тар ҳавлое карданша. Ина апаҷону хоҳарҷоно марҳамат кунед, барои шумо мондум, тамошо кунед. Раҳмати калон ба ҳамон апаҷону хоҳарҷоное ки комментариҳои нағз менависен. Одама хурсанд мекунен. Влогҳои мада ба фикрам ягон чизи безеб мондагӣ нестай ки ягон духтар ягон чизи безеб ёд гирад. Чизе мондам барои хубӣ мондам, барои бадӣ намондам. Барои ҳамин ман ҳамаи подписчикома дӯст медорам. Ина иҷода боша гардмон сирхак шуда, аку ҳамун қандови тайёр кардагимона дар дари дег мерезем. Баъди рехтануш тез мекобемша ки хеле камочка кулла нашавада. ҳамхе кофтан мегирем, уста ғафс мешавад. Баъд меҷӯшад. Баъди ҷӯшиданаш мемонем, газа паст карда хеле буҷӯша, хушрӯ мешавад, ба светшам ялақостӣ мешавад. Баъд мегирем дар тарелкаҳо мекашемша.
Инеҷада буша уже тайёр шудагия. Ним соат мондум пас када ҷӯшидак. Инеҷа тарҳавло ба ҳазар хушрӯ пухтак. Да тарелка мекашумака. Занҳои муҳтарам, иҷода буша як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунем, ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад, забони русӣ курс кушодагиаи апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. Ҳозир бошад, барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибия фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар корай, ҳавас дар корай. Барои ҳамои инай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. И хоҳарҷонмон бо озмун метиҳад. Баъди ҳар як моҳигӣ дарс метиҳад, савол-ҷавоб мекунад. Кадом шахсе ки ғолиб мебирояд, ҳамон одама як моҳи дигар бе пул дарс метиҳад. Як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмонро рекламаша монда будем. Бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. Инам иҷода одзифошуна мемонам. Бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. Чандта апаи хоҳарро раҳматнома навистиянд. Даже навистиянд, ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. Барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромонам мегуфтем. Хурсанд шудиянд, ки забони русиро аз худ кардем. Барои ҳамо апаҷону хоҳарҷоно, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, забони русиро аз худ кунед. Инеҷа буша Иродаҷон бо хоҳиш карданд, ки апаҷон мана реклама кунем. Охирон боре ки видео карда будем, навор карда будем, мега 80 одам омадагӣ буд. Духтаро надороен, ки пушаймон намешавем. Бо забони русӣ озодона гап заданро ёд мегирем да. Барои мушкилии худтон осон кардан марҳамат кунед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода буша самбусаи алафӣ кардагиём. Бозор рафта будем, яке нигоҳ кардум, пудина алафҳои баҳорӣ биромада. Хай ҳамашон гирифтум, овардум, камтар самбуса кардум. Самбусае кардем, дар духовка мондум, ки светон мурдак. Бас саҳар света омадак, пухтум, гирифтум. Хай ҳамхелам хушрӯ омаданд самбусаҳо. Барои хамирш боша, об дар кӯрай, намаку як дона тухм дар кӯрай. Самбусаро сахт такак мешӯрем, мегирем, ним соат дам метиҳемша. Баъд тӯна када, роған када мепечонем, мегиремша. Иҷа кухни ман хунуктар ки аста, золаро дар иҷа гирифтуму ба хонаам бурдум, дар ҷои мешиштагиму ҳамуҷода тӯна карда гирифта, роған карда печонда гирифтам. Рости гап, ман чанд намуд звола мегирам ҳамин самбусара. Гоҳ ташда пеш ай орда андохтан камтарак роған меандозум. Ишта наандохтум хай. Чӣ хеле кунам хай, рости гап самбусаҳом хушрӯ мебиям хай. Иҷа буша пиёз дар кӯрай барои фаршуш, пудинаю, ҷағҷағ, испалоқу, гӯшту, роған ҳам халичиҳо гирифта будум. Реза карда хушрӯ карда хай фарша тайёр кардем. Дар дурӯш боша намакаю, зира, приправа дар кӯраю, роған дар кӯрай. Ҳамаакша якҷоя кардум, фарша тайёр карда монду.
Иҷа боша зволара хай тунук када руған када гирифтуму дар кухнӣ бурда бо хушрӯ када буридум гирифтум. Баъд зволачакура гирифта тунук кардуму фарш монда печонда гирифтум. Ин авора боша 6-дакадагиум барои камтар хел кардум торикча омадагия. Рӯзона хай чӣ хела миқати кӯдако овора айдами зиндагӣ корбора мекунӣ, ки ба ҳамин рӯз бегаҳ мешава. Ҳамин пухтупазҳои ман бисёр шуда бегаҳ кардагия. Дӯстони меҳрубон, видеом дар музика намондаам вақте ки мақсади гап намезанам. Дар назарам чӣ хеле ҳастай. Хай агар апаҷону хоҳарҷону шумо дамхе маъқул боша бе музика нависен, айбат ҳамхе бе музика кардан мегирам. Хай шумо да агар ба шарти ки маъқул боша. Занаки чаққону паронда дастма дар гиҷое задам худам намедонам. Ина бинен я параш яра шидай дастам. Треза шӯида шидай гиҷода шидай намедонам. Дард кард нигоҳ мекунам яра шидай дастам. Ҳамин занак мардум хиёл мекунам ягон ҷо дард мекунад. Касал ҳастӣ нестӣ, барои зиндагӣ барои фарзандо мехезӣ меҳнат мекунӣ, зиндагиро пеш мебарӣ. Ина бинен духтаро зволаи самбуса чӣ хел сахтаки хушрӯай. Ҳамин вақти руған кардам руғани яхира зиёдтара гирем, чӣ қадр самбуса ҳам резонак мебиям, ҳам қабатуш хушрӯ маълум мешада. Духтаро вақте ки ҳамин самбусаро тунук мекунен бисёри ба тунуки бад накунен, ки чӣ хела ранги чалпак меша, қабатуш гум мешада. На ғафси бад кунен, на тунук. Влоги самбуса мондагӣ будам. 2 моҳ шуд, 3 моҳ шуд мондагима. Просмотрош ай 100 000 гузаштаеда. Ҳамҷода бисёр навистагием, ки мо тунуки бад мекунем, барои чӣ боша, ки натонистем самбусаи бисёри хоҳарҷоно навистем. Ин ҳамин влогҳои маро бинен. Иншоаллоҳ ҳамаш хушрӯ мебарояд. Ҳам чӣ хеле ки нишон додагиам, ҳам хе кунен апаҷону хоҳарҷоно. Самбусаотон беҳтарин мебиёд. Ҳамин самбусаро чанд намуд мепечунам ростига. Ҳамин секунҷа печондана дар кафи дастам, дар рӯи дастам монда мепечунам вақте ки ба ҳазор бошум. Вақте ки саросима мақсад свет мемра гуфта саросима мекунем, ҳам хе тез печонда гирифтан мегирам. Мегӯм як рӯз ба ҳазор шавам, баъди 3 намуд самбусаро печонданша нишон диҳам. Бовар кунен бекор намешам. Ин айҷа ҳамаша дар лист чиндам, ба хушрӯ када тухмшон кардаму ҳамин дар духовка мондум, ки свето мурд. Кӯдакоро гуфтум хай давом шакпага мепазем. Соати 4:30 буд, 5 буд. Саҳри свето омад. Вақти бомдода ба хеста аввал самбусаҳоро пухтаму ба намозамона хондем. Ин айҷада боша самбусаҳои макадагӣ саҳар катӣ пухтан. Хайр дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони мову шумо бошад то наворҳои оянда. Дар паноҳи Аллоҳ.